ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 20 феврали соли 2022 аст ва ман қарор дорам дар ангурбоғи шаҳри Турсунзода, дар боғи Ғуломҷон, ва дидем ки аллакай токбуриро тамом карда, тагашро чинда тоза кардан. ва манам як токро ба назар гирифта ба шумо вай медиҳам, шарҳ медиҳам ки чӣ хел буридаанд. Ман ҳамин ток диаметри трубаи 170-180 аст, 200 не 150 аст хел. ва ҳаминро мана бинед, ман аз тагаш бинам чӣ хел буридааст ва чӣ хел навдаҳо мондааст. Ман ҳисоб кардам дар танаи ҳамин ток зиёда аз 20 7-8 буғума навда мондааст. гуҷоида 8 буғум, гуҷоида 4 буғум, гуҷоида 6 буғум ва ҳама ҳамино мебандад. Ман ҳисоб кардам агар ин ток бандад зиёда аз 200 хушаи ангур мекунад. мана ҳаминҷа ҳар якташ мебандад ҳамино. бинед ки кадом навдаҳоро мондааст. навдаҳои ғавсро намемонанд. манам хел навдаҳои чилик бурин, ягон 1 сантиметр, 10 милиметр, 12 милиметр будагист ҳамино. ҳамин хел ғавсро намемонанд. навдаҳои ғавсашро бурида мепартоянд, чунки навдаи ғавс мева намедиҳад. анам хел навдаҳоро мемонанд ва анам хел мебуранд. мана худатон тамошо кунеду шарҳ диҳед. анам хел буред токоятонро. ман дар 1-2 барномаам қайд карда будам ки ду буғума ҳар ҷо мемонанд ва ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам ки ду буғума дар куҷо мондааст, барои чӣ. ана бинед, инҷо ба ду буғум мондааст. инро барои бастан намондааст, барои бастани ангур. мана ин аст. барои бастани ангур анин дарозо ҳаст. ин ду буғумаҳо барои сучок замешени меган русиш қатӣ, навда ивазкунанда. соли оянда аз ин ду буғум навдаҳои нав мебурояд ва навдаҳои кӯҳнаро бурида аз ин ду буғумаҳо навдаҳои нав мегиранд. мана бинед, инҷо мондагӣ ду буғума дидед, пушт ба мондагӣ ду буғум, мана инҷо ба мондагӣ. ино аллакай нақшаи соли ояндаро мекашанд. имсол мебуранду нақшаи соли ояндаро аллакай мекашанд ки соли оянда бояд чӣ хел бурем. мана инҷаш ман мешинам, шумо тамошо кунед. инҷо бисёр мондагӣ, лекин баҳор ҳама инро бо вақте ки навда мекунад бурида мепартоянд. канда навдаҳои сабзашро зиёдашро мепартоянд. ана ҳамин хел шумоям токоятонро буред ва ман ҳоли ҳаракат мекунам худам як токашро бурида навор гирам. дар паноҳи худо бошед. бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед, подписатсия кунед, обуна шавед, дигаронам ташвиқот баред ки обуна шаванд ва поделитсия кунед, лайк монед, маъқул шавад.